корхонаҳои шаробпазии Тоҷикистон соли гузашта натавонистанд миқдори кофии шаробро истеҳсол кунанд. Беҳрӯз Валиев, намояндаи корхонаи воҳиди давлатии хӯрокворӣ, мегӯяд, ки корхонаҳо дар ҳоли ҳозир шаробҳои порсоларо коркард мекунанд ва сабаби дигари коҳиши тавлидро дар кам шудани талабот ба машрубот дар миёни сокинон медонад. Давраи шӯравӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон наздики 1 миллион декалитр шароби ангурӣ асосан ба ҷумҳурии Қазоқистон ва Федератсияи Россия содирот мешуд ва мутахассисони ҳамон давра ҳисоб карда буданд, ки анқариб 20% буҷаи кишвар аз ҳисоби содироти махсусан шароби ангурӣ буд. Вале солҳои охир коҳиш ёфтани истеҳсоли ҳамин намуди маҳсулот ва паст шудани талабот нисбати ҳамин маҳсулот намоён шуда истодааст ва маҳсулотҳое ки мо айни замон истеҳсол менамоем барои содирот намудан ҷавобгӯ аст, ба ҳамон стандартҳои давлатҳои идм ҷавобгӯ аст ва ин корхонаҳо омода ҳастанд, ки бо хориҷи кишвар ҳамкорӣ кунанд. Агар дар сурати пайдо шудани харидорон ҳамкории онҳо баром монда мешавад. масъулони корхонаҳои шаробпазӣ бар инанд, ки талабот ба шароби тоҷикистонӣ дар кишварҳои хориҷӣ зиёд аст, вале маҳдудиятҳои молӣ монеи афзоиши ҳаҷми содирот шудааст. Абдулло Ашуров, шорҳи иқтисодии Радиои Озодӣ, омилҳои дигари мушкилиҳои соҳаро чунин шарҳ дод. тоҷикон дар шаробпазӣ дар замони шӯравӣ ба даст оварда буданд оҳиста оҳиста аз даст меравад, мешавад гӯем. бинобар ин танҳо боқӣ мемонад ёрии давлат. Агар ҳукумат агар хоҳад, ки ин саноат комилан касод шуда аз байн наравад, бояд масалан бо як шакли имтиёзи хубе диҳад, масалан шояд аз андоз озод кунад ё ин ки масалан содироти онро талош кунад ба хориҷи кишвар осонтар шавад. корхонаҳои шаробпазии Тоҷикистон ба тавлиди машруботи спиртии дигар ба мисли арақ ва коньяк рӯ оварда фаъолияти худро идома медиҳанд. бархе аз корхонаҳои шаробпазӣ ба истеҳсоли нӯшокиҳои бидуни алкул ва ташнашикан гузаштанд. бештар онҳо бо таъмини ҳар гуна шаробҳои кӯдакона, ҳар гуна моеъҳои махсуси маҳлулҳои махсуси ғайри спиртиро истеҳсол карданд ва нисбат ба он ки шароб боз вақту муддат талаб мекунад барои истеҳсоли барои сифаташ баланд шудан, онҳо аз истеҳсол даст кашиданд. Яке аз сабабҳояш ва ниҳоят вақт талаб кунанда аст истеҳсоли шароб. ба иттилои Вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон, дар кишвар 28 корхонаи тавлиди спирти этилӣ фаъол буда, дар 11 моҳи соли гузашта онҳо 53 000 декалитр спирт истеҳсол кардаанд. иқтидори солонаи ин корхонаҳо баробари истеҳсоли 300 000 декалитр спирт аст ва талаботи Тоҷикистон ба ин маҳсулот пурра қонеъ карда мешавад.